ширкати шифоҳиҷома ба шумо имконият медиҳад ки рафта фитобочка, массаж ва ҳиҷома бепул кунед ва ҳамчунин доранд доруҳои гиёҳӣ барои бисёр дардҳо, фарбе шудан, лоғар шудан, бемориҳои мардонаву занона ва дигар. шифофармо муроҷиат кунед. хоб салом алейкум. аввалан бояд дариҷа определит кунем, яъне ки муайян кунем барномаи шумо мувофиқи кадом барномаи мо мешавад. яъне ки барнома бо шаҳрвандон ма дута дорум, якеш хайрия, якеш ҳаёти муҳоҷир. дар кадомаш дохил мешавад? яъне ки шумо дар ягон маблағ лозима ё ин ки ягон муроҷиати дигар дорен? чӣ хеле? баёд дорен як занакира ки ман гуфтам ки пеш лангулӣ муроҷиат карда, лангулӣ видеош накарда, ҳамсинф лангулӣ деводаме ки занака заложник монда. ина бо ҳам хабар шуд ки ҳамун занака аллакай латокуб кардиянд. ина ман дасткорим, ина кӯдак магум кардам, алмаҷохун. яъне ки ӯ рӯзе ки ман сиёмка кардам гуфта ки кор вроде ҳал шиданияй, пока видеоро наброрем. ман гуфтам хорошо, леки хубтараш брори, хеле одаманд бояд намони ҷазоша бигира. ин акни ё гапа гирифта видео накарда набромад, леки ман видеоро сабт кардагим, ана рафта латокубш кардиянд. то вақти хаб мекунем проблемаи шумо ҳал намешавад. ман чӣ видео рӯй кардам, ҳамаш ба ҳақиқата. илтимос ҳамин видеоро брорем. ҳози памашине вазминдай ман банмисадаем ҳози гудак айдаст додам. илтимос ҳамин видеоро брорем. фақат бугӯем ки акаҷон рӯи ман дар видео натова. илтимос мекунам рӯма набина, ба номи худо очам мемира, очам ма фикр кунам. агар ки шумо ҳаҷи умра сафар карданӣ бошед, ман ба шумо тавсия метавам ширкати ҳаҷ центра. коршон босифат ва нархошон хеле ҳам дастрасай. шумо сафар карда метавонед аз Москав, Казан ва аз Тоҷикистон ба самти Ташкент. боробалодони бо таҷрибае ки бо забони узбекӣ, русӣ ва арабӣ ҳарф мезананд, шумо метавонед ки зиёрати хонаи худо кунед ва дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинара зиёрат кунед. як сумкаву ҷойнамози бежик, 5 литр оби замзам ва як Қуръони карим ва боз як эҳром ки нархи худи ин эҳром 2500 рубл меиста туҳфа карда мешавад. каналшон дар якум комментария закрепид мекунам. агар ки подписчикош 30,000 шид, як подписчики мора ҳаҷи умра роӣ мекунанд аз ҳисоби худшон. в общем рақамҳо дар болои экрани шумо муроҷиат кунед. мада маблағ лозиме ки ман аиҷа бибурам, паспортима бигирам. шумо дар муҳоҷиратен? о ман дар Москваем, тарафи Одинцов. хоб салом алейкум. як бор дигар аллакай шумо дар барнома қарор дорен ва дар аввал ман чӣ хеле шинавидам, гуфтен дар подвалем. в общем хоб гап занен. чӣ гапа, чӣ проблема? акаҷон, ина Москва омадагима қариб 1.5 сол шидеста. қатъи я мардак шинос шидам. баъд ӯ мардак қатъи шинос шидам, ба никоҳи худаш қабул кард мана. айвосе айноҳияи Навобод, ному Шамсиддинов Дилшод. ӯ мардака ба никоҳаш даромадам. баъд ҳардумон дар як ҷо зиндагӣ кунира сар кардем. баъд ҳардумон дар ду ҷо кор кардем то моҳи апрела. ай моҳи апрел мо инҷа Одинцово ба омадем. семени пара хонаи грузино. мардак водител кор мекуна, занак дуруни хонаи грузиноро тоза мекуна. иҷа ба омадем, кора сар кардем. ина ай 11 мардак айё пул гирифтай, паспорти мара залог монда, хидмат залог монда, ҳамун рафтагӣ дига номи нишон нест. ман бояд паспортима аиҷа бигирим, ман бубурам. ай 11 кадомо? инами моҳ. яъне ки фон мекуна на дига. яъне ки 5 рӯз мешавад шумо дар залоге. ҳова ман мехоҳам аиҷа бубурам бурам. ёда чемай занак мардак важнай, барое ки мардак постоянно водителя. яъне ки ҳамин маънои гапе ки залог монда, яъне ки чӣ гуна залог? яъне ки дар ягони шумо маҳкамен ё ки чӣ хел? нафаҳмидам. нея ман боло мебурам, коршона мекунам, уборкошона мекунам, бо поён мефирам. поён чияй, боло чияй? боло 2 этажан, поён подвалай. ҳозир ман иштаги ҷоям подвалай. 2 этажда чияй? 2 этажа ҷои авқотхӯранашона, 3 этаж ҷои хобшона. чияй вообще бинои чияй худаш?
бино калон хонае чӣ хел бигӯм дом калон сеэта 4 этажа хонае. яъне ки дар хона як одамай чӣ хеле нафаҳмем. хонаи як одамай ду тақсим кардагие. боло мебуроен шумо хонаш да кору бори вайша мекунен, бо вақти хобда мефурен да подвал хоб мерен. ин намуди кортон шумора бо ҷои зистон дар подвал ё ки вақти ҳамин залог да шумо чунин ҳолатда қарор дорем? залог шидум ман иҷа омадам ки тамранги шуд мегиризӣ буд итак аиҷа ягон кас гирифта наметавона фаҳмидӣ барое ки иҷа ҷои президентский домоан сари кӯча шлагбанд чиз охрана без пропуск ягон кас ягон ҷо намебирояд просто ай доверие иё ки мо биромадем ҳама хеле кадиста та ин худаш одам рабоӣ мешава кӯи статья дора баъди кор. ман намедонам ака ман ягон чиз нафаҳмам дар дастам ягон документ надорам рӯзе ки қатъи ҳама мардакам ман бовар мекунед ина ман ҳама чекоша дорам ман дар куҷое кор кардагим ай тарафи ҷои кор дар картаи ман пул мегзара ака ойликам хона миём ҳама пула ба картаи худаш мегзаронам капек ба капек мегира ай дастам то инамиҷа кор кардан ина поам хеле кард ина тӯи додараш 12 апрелда 12 августа тӯи додараш гузашт пони тӯёра гузаронда ҳозир дар пешам дар тоҷикистон инами хазаин телефон кард то мега чӣ хеле мусулмон ҳасти зани хита залог мепартоӣ мега бир недастоини пул да мега мепартоӣ мерай майли хуб зани тин набода шумо мега чӣ хеле мусулмон ҳастед мега шумо ҳамора мепартоин мерен ман муроҷиат кардам бобои лангари ба муроҷиат кардам ҳамидин бобои ба набуромада ку видеотон да канали ба фикрам набуромад телефон кардам ҳамсинифи акаи лангари будай қатиш гап задай намедонам чӣ кор кардай накардай гуфт ки чӣ гуфт ҳоли меоя гуфт то чӣ кор то чиёша парт кардам ака гуфтам инами одам хеле кард ҳам хеле кард ман чӣ кор кунам бояд ман айҷа бибурам ки ҳамсинфи булангули будай шӯи ман ҳамсинифи бобои лангари будай иам аяму тарафи восия лангули сабаби оне ки видео нашид накардиша ҳамин буд ё ки чӣ буд вообще чӣ ба ҳанӯза накарда ки маҳкам буд дар подвал заложник мондаги аз тарафи шуш яъне ки аз тарафи ҳамсинфат барои чӣ видео накардӣ ё ки хай агар видеоам ки накардӣ роиш накардӣ сумки қадар суми калон нестай ку бубуре аз подвал ҳамида ку як шаҳр медодӣ бо ман аз худат фаҳмум ҷавобша бо хубтар мешавад ҳар бир дар як мактаб хонда будем инами хеле чӣ хеле ака марда карда иҷа прав кард манам не прав кард ман нахуд дурӯғ бигӯм бовар накунӣ ҳозир ман мерам боло мебурам қатъи инами хазаин гап занӣ яъне шумо видео муроҷиат кардем ки видеотон кунад дар ҳолати хитон ва ӯ гуфт ки не тоқат кунен мебиёя ҳоли алоқа мебироя гуфт мара баъд гуфт ки тра угражат кардагиша голосша дорӣ ба угражат мекунам мара фақат ки ман омадам тра мекушам ҳам дар либоҷо тра дидам мекушам инами хел угражат мекунам ака ман метарсам мефаҳмед соҳиби як бачаим бо 4 моҳа ҳомиладорам ман дасткори ина кӯдакма гум кардам алмаҷохун гуфти ҳамо ки баъд реалне шумо дорен ҳам угражатша ҳова дорам полни галасоваша дорам ту зани ман нести гуфт просто ман тра спозрид кардам ҳамо қасол кор кардам камбудии хонаша буд кард ремонт кард хонаша фаҳмидин тӯи додарша гузаронда чӣ кор кунам ман яъне ки ҳамин қадар мушкилида лангули отказ кард ки видео кунад гуфт ки ҳоли худаш меяд дина телефон кардам гуфтам ака намеомадай гуфт ки аката занг бизан як акам кор мекунад як акам дар ҳамин коргари органда кор мекунад аката занг бизан авуҷа ӯра биқапа гуфт тамом телефона кушт намедонам чӣ кор кунам ака чӣ кор кунам не заштабур не кито пул ба ҳама пулора мара дар инҷа бепул монда ҳама пула гирифта рафтагӣ ягон коргари органа номероша намедонам ки ариза кунам якшба телефон кардам дурӯғ намегӯм дар душанбе телефон кардам якташба барат мегуфта телефон кардам гуфтам ариза қабул карда метавонӣ манам хел палажанда ҳам хел одам партофтаги хидр набошем мо ариза қабул намекунам одамои органма дам хеле гуфт ба нагуфти ки ман худам дар подвалам гуфт ки хидр дар тоҷикистон набоши ариза мо қабул карда наметавонем намешава гуфт агар ки шумо корганои мақомоти россия да занг занага уже дар хотири беҳуҷҷатитон бо дахтон проблема мешава
من خودم میقاپم میبرم محکم میکنه برای که من دکومنتم نیست در دستم یکمش دویمش من دکومنتم سوزونده برای یکمش پول نمیده برای چه خاطر شما برای چه خاطر گفتین که خانگی‌ها نفهمن یا که بفهمن اونو وقت لیتسا رو نبینن گفتین برای چه خاطر یا که وابشه من نبینم گفتم پروسه ای برای چی برای که یک بار مرا سختی بد زد همین حالتی را که قرار دارین همین حالتی که شما قرار داره خانگی‌ها میدونن نه یا یگون کس نمیدونه یگون کس گفته نمیتونم برای که من در مهاجر آمده شو کردم برای چی میگه اینا بیوه میگردم میگه حرام نگردم حلال بگردم همه انسان رو باور کردم حاض من فهمیدم که آدم ما چهارم زنش بودم 3 زنه هم خیلی کدگی بوده یکم گیره دقشلوقش توی کدگی گرفته 2 دختر داره جدا شدگی بوده کمک مال مسکوی دا کار فرمونده پرتافته رفتگی بوده پولاشا خورده کمک مالیوی چه خیلی از این حادثه از این حالت شما را میبره اینجا با حاضی آبشی تا این روز کار کردگی من مینوس کنه با 37,000 دیگه من حاضر یاد بتم من اینجا میبرم میرم پس بتم میتا گپ در سر 37,000 میره اوه این نمیخواه پول همه مردک میداد من همینجا میبرم من میچید کو با 120,000 دیگه پول ما گرفته رفتگیه چی با در پشتون تریزه چی خیلی های پدوال اینا که اینا ای طرفی بیرونه اینا محکمه اسمش اینا پدوالای اینجا جای دست که چیشونه بودکاشون میاد بازی میکنه مینوسовой подвал گفته таги замин нестаю просто якума баъдан аз болои хонаҳо сар мешавам таги замина ина замин боло дай и таги замин дай аз акошка ними здани таг дай аз акошка болош метавам ҳамхел фақат тарафи замин да безин фақат ризош метава тамом фаҳмо как акошка кардагӣ барое ки рӯшанӣ дохил шава фаҳмо кия занг зесте амой мара ай тарафи моз як каса рои кардам аделба ҳама одам телефон кардеса гуфтум бирин аризама қабул кунам чекора партам ҳама одам ҳам хеле кор кардаги ҳози вардорен гап занен бо далчи давом метиҳем ман местам каме связда хуб и какой-то даҳшат бародаро реально барои 37,000 одама бубари залог бумонӣ бо зани хита ва кушка лангулӣ чӣ ба занака дар чунин ҳолат вообще на видео кардӣ на ҳечи ва без тиҷдат гуфтӣ маълум мешавад албатта дар ҷа чӣ гапае Здравствуйте. Да. Я уже 20 апреля. Я этого мужчина знаю. Здесь работает 20 апреля у меня. Документы везде. Больше я свои документы не видела. Вот здесь работаем. Сейчас он убегает, меня здесь поставит. Я свой документ нет. Он избивал, я беременна. У меня все кровь. Вот здесь меня по ногам. Он сказал, что хотите, так делайте. А вы здесь что делаете? Мы обе работаем здесь. Я работала бесплатно. Он все деньги вас забрал, ушел. Только что пришел. Во-первых, он работать здесь не имеет права, так как у него патент введен по городу Москве, он имеет право подписывать трудовую Москвы. Ты утром приехал, да? Через неделю он ушел, приехал утром. Заявление писать будете? Да, буду. Собирайте, поехали в полицию. баёд дорен як занакира ки ман гуфтум ки пеш лангулӣ муроҷиат карда лангулӣ видеош накарда ҳамсунф лангулӣ деодаме ки занака заложнӣ монда ина бо ҳам хабар шуд ки ҳамун занака аллакай ра тукуб кардиям ина ман дасткорим ина худак магум кардам алмаҷохун яъне ки ӯ рӯзе ки ман сиёмка кардам гуфта ки кор вуроди ҳал шиданияй пака видеоро набурорем ман гуфтум хорошо леки хубтараш бурори хеле одама бояд намони ҷазоша бигира ин акни ё гапа гирифта видео накарда набуромад леки ман видеоро сабт кардагим ана рафта ла тукубш кардиям то вақти хаб мекунем проблемаи шумо ҳал намешавад من
چی ویدیو روی کردم همش به حقیقت التماس همه ویدیو را برورین موزی پاهجین عوض مینده من بند میسده موزی گودک من دست دادم التماس همه ویدیو را برورین فقط بگوین که اکا جان روی من در ویدیو نتا و التماس میکنم رو من نبینه به نام خدا اوچم میل بره اوچم ما فکر کنم و خدا